Салом, тамошобинони гиромӣ. Нашри махсуси барномаи иттилоотии «Хабар» аз шабакаи «Ҷаҳоннамо» манзури шумост. Дар гузаргоҳи сарҳадии Гулистон мулоқоти раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон Саймумин Ятимов ва раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Қирғизистон Қамчибек Ташиев баргузор гардид. Аз ҷониби раисони Кумитаи давлатии амнияти миллии ду кишвар протокол имзо гардид, ки тибқи он қувваҳои низомии иловагӣ ва техникаҳои ҳарбӣ ба маҳалли доимии худ баргардонда шуда, амнияти сокинон таъмин карда мешавад. Гурӯҳи кории Тоҷикистону Қирғизистон санаи 19 сентябри соли 2022 зимни мулоқоти навбатӣ ба мувофиқа расиданд, ки оташбас пурра риоя гардида, сокинони назди марзӣ дар фазои орому осуда зиндагӣ хоҳанд кард. Зимни гуфтушунид таъкид гардид, ки воқеаҳои охир дар хатти марзии давлатӣ аз ҷониби комиссияи муштарак мавриди омӯзиши ҳамаҷониба қарор мегирад. Дар асоси музокироти гурӯҳи корӣ протокол имзо гардида, минбаъд дар асоси эҳтироми тарафайн ва риояи одоби неки ҳамсоядорӣ ҳама гуна нофаҳмӣ пешгирӣ карда мешавад. Мы нашли общий язык, общее понимание, подписали протокол, и мы убеждены, что наступит настоящий мир на наших государственных границах. И мы будем организовать свою деятельность по всем направлениям, по политическим, по экономическим, по социальным, по всем другим вопросам в духе интересов наших двух братских народов. Я очень надеюсь, что подписанный протокол взаимопонимания, который мы зачли в нашей комиссии уважаемым Самим Саттаровичем, будет приносить мир в наши страны. Я уверен, что мир всегда лучше, мир всегда будет, и за этот мир мы будем стараться. Бо расидани иттилои тоза шумо